امتحان سپارم میتونم اتستات گرفته через юрист حل کردم میشوه همیرا یگان خیلی نمیشوه حل کرده من میگم که істория Сбербанк та скриншот кумада рӯи ки ва ба дили пир одамое ки бовар дорен билет харидан бигиред. Ширкати Шифофармо барои шумо дорӯҳои безарар ва фоидаоверро тавсия медиҳад. Миноксидил барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард, инчунин дорӯҳо барои сангу намаки гурдаро нест кардан ва дорӯҳо барои фарбеҳ ё хароб кардан ва инчунин дорӯҳо барои нест кардани простатит. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк мондана фаромӯш накунед. Як ахбороти нав ва баъдан дар идомаи барнома комментарияҳоро мехонам ва саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. корҷӯӣ барои бекорон осонтар карда мешавад. Мақомоти ҷумҳурии Тоҷикистон талош дорад бо роҳандозии барномаи рақами ба қайдгирии бекорон корҷӯӣ барои бекоронро осонтар созад. Ахиран дар вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон муаррифии лоиҳаи барномаи рақамӣ ба қайдгирии бекорон баргузор гардид. Дар ин ҷаласа рӯнамои функсияҳои портали ба қайдгирии бекорон ва таҳияи платформа манзур гардида қайд гардид ки барномаи мазкур шаффофият ва дақиқияти фаъолияти мақомоти шуғли аҳолӣ, дастрасии шаҳрвандони бекор ба хизматрасониҳои мақомоти шуғлу аҳолиро таъмин менамояд. ёдовар мешавем ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қайд намуда буд ки дар давоми соли 2021 ва соли 2022 ба вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон 353402 нафар шаҳрванд муроҷиат намуданд ва инчунин афзуданд дар доираи татбиқи барномаи давлатии мусоидат ба шуғли аҳолӣ дар маҷмӯъ 179240 нафар бо ҷойҳои кор таъмин гардиданд. яъне ки аз 353 000 шаҳрванде ки муроҷиат намуданд 179 000 нафараш ба ҷойи кор таъмин гаштанд ва инчунин ба хулосае омаданд ки як портали нав кушода кунанд барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистоне ки бекоранд ва метавонанд аз тавассути портал истифода баранд ба ҷойи кор таъмин шаванд. яъне корҳои дилхоҳ интихоб мекунанд ва баъд кору фаъолият мекунанд. ва ногуфта намона инчунин президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қайд намуд ки барои 32358 шаҳрванд ба муддати 3 моҳ кӯмакпулӣ барои бекорӣ пардохт карда шуд. яъне ҳар як шаҳрванде ки бекор буд дар шароити бад қарор дошт, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон қайд намуд ки ба 32000 нафараш кӯмакпулӣ 3 моҳа пардохт карда шуд. як ахбороти дигар, як муҳоҷири тоҷик дар вилояти Москав як хонаводаро аз марг наҷот дод. феълан маълумоти бештар дар бораи муҳоҷири тоҷик дар даст нест. танҳо маълум аст ки ӯ як зану шавҳар ва фарзанди ноболиғи онҳоро аз марг наҷот дод. субҳи барвақти рӯзи 22 ноябр дар деҳаи дар канори шаҳри Клин дар як манзили истиқоматӣ баллони газ таркидааст ва дар таркиши ин баллони газ як муҳоҷири тоҷик истиқоматкунандагони дохилии ана ҳамон хонара наҷот метиҳанд. гуфта мешавад дар наздикии ана ҳамон бино муҳоҷире ки тавонист кӯмакшон кунад худаш дар дохили як вагон зиндагӣ мекарда ва ин ҳолате ки ба чашми худаш мебинад дарҳол барои кӯмак кардан шитоб мекунад ва хушбахтона кӯмакшон мекунад. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. дар ҳамин ҷо як чиза қайд кардан мегзарам. ин охирон аксияе ки оиди конкурс мешавад, ин хеле аксия дигар такрор намешавад. ба ҳамин хотир шанса ай даст натиҳед. касое ки мехоҳанд ай конкурси билет харидорӣ кунанд, ин ҳами картаи Сбербанк да сумтона метавонед партоед. ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. аксия қати билет бихарен ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем, ба 2000 рубл 25 дона билетон метиҳем. шанса ай даст натиҳед. чӣ қадаре ки билетҳои шумо зиёд шид, ҳамон қадар шанси бурд кардантон зиёд мебошад. чектона метавонед ки ин ҳами рақамҳода рӯй кунед ва мо ҷошда билетҳои шуморо рӯй мекунем. конкурс 46 дона конверти пулӣ приз дорад. шоҳҷоизаи конкурс конверти 100 000 рубла ва 5 та 50 000 рубла. асталиш ҳам конвертҳои пулӣ мебошанд. бахтона бисанҷед, финал наздик омадаги. муродов нависонда: ассалому алайкум акаҷон, ҳамин саволи мада ҷавоб медодем. бисёр хирсан мешидем. ма 2004 аттестатам нагирифта Москва омадам. метавонам соли 2023 равам Тоҷикистон қати 2005 имтиҳон супорум. метавонам аттестата гирифта. то наметавонӣ биёи соли 2023 просто имтиҳон бисупорӣ ва аттестат бигирӣ. миё як соли дига мехонӣ, баъд мумкин ки аттестатат битам.
Нуриддинов нависонда: якама оиладорум, неки закс надорум. Агар суд датиян, мара проблема мешава пешаки раҳмат. Агар ки фарзанд дошта бошӣ, аз ҷониби суд ҳалнома мебирояд ки ту пардохти алимент кунӣ. Ё ки агар ҳамсари ту ҳомиладор боша, суд ҳалнома мебирояд ки ту бояд аз ҳамсарат ҷудо нашавӣ. Ё ки барои молу мулк баҳсҳо дошта бошед, агар суд ҳамира ришад мекунад. Тамом. Давлатов Фирӯз нависонда: ассалому алайкум, акай Сорбон дар бораи аэропорти Курск ва аэропорти Воронеж кай ҳуй мешавад? Илтимос мегуфтем. Аэропорти Воронеж кушода намешава ҳозира шуда. 3-4 рӯз пеш ма видео кардам ва гуфтам ки бо продлит кардан маҳкам будан шад. Ба пеш нависонда: ассалому алайкум, ака агар прописка буд шава, то чанд рӯз ҳақ дорӣ бе прописка бигарди? Ягон рӯз ҳақ надорӣ бе прописка гаштанда. Шарифҷон нависонда: салом акаҷон, шумо чӣ хеле юристед ки айнавигария рекламатон бисёр, бо мегӯен касера нафора тамошо накунед. Ростша гап занем ки ма пасредник, ранги ма ҳар ҷо ҷамъ мекунед. Мо бори содаҳоя хирсанд мекунем. Ҳамин қадар монда ки ма диплома буброрам дар шумо нишон будам ки ма юристам гуфта. Касе ту бовар намекунӣ мара тамошо накун. Ва оиди реклама ма рост мегӯм, ма 10 бор гуфтагиам, маъқултон нест тамошо накунед, отписаться кунед. Солиҳов нависонда: якама моҳи апрел 27 сола шидам. Ма Тоҷикистон брам ғам наметиаблава. Касое ки 27 сола шидагиян аз даъваткунӣ ба хизмат озод мебошанд. Сомон Гулов нависонда: якай Сорбон аблава кай тамом мешавад? Даъваткунӣ ба хизмат 27 ноябр ба анҷом мерасад. Абдусаттор нависонда: якама депорт дорум, чӣ хел кунем депорта ҳуй кунем, через юрист ҳал карда мешава ҳамира? Ягон хел намешава ҳал карда. Видваренира мешава дар ҳолате ки агар ту доказат карда битони ки тура бе ҳичи видварени кардагиян. Вале депортатсияра кушода карда намешава. Касе ки ваъдатон метия просто барои пултона фреб карда гирифтан мега. Тамом. Шерзод нависонда: хела зуд мешава, эфир кунен акаҷон. Гап нест, мо насиб боша аз ҳафтаи дигар дар канал кам эфир мекунем ва бисёртар ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Дасти нависонда: ака ту дига безор кардӣ, дига ягон видео накун. Тирам безор каде ами комментария нависира. Биги удалит ки канали мара дига на тира ғам метам, на ту мара ғам метам. Аваз про нависонда: якай Сорбон срочно ҷавоб де. Ростае ки аблава 5 декабр тамом мешида. Илтимос ҷавоб де. И гап дуруға 27 ноябр ба анҷом мерасад. Тамом. Сайф нависонда: ака ягон одам ҳаст барои кор. Ма доставщикам дар Россия. Илтимос ака ягон компания шиносда тавсия битен. Это мой мечта. Барои доставщики намедонам. Агар ки дар Дубай да назар дошта бошӣ, дар ҳамун видеои Дубай нависонда, ма боз мегӯм ки агар ки забони англисира хуб донед, шумо дар шаҳри Дубай любой ҷоҷда кор дуромада метонед. Доставщик метонед кор кунед, дар ягон гостиницаҳо диспетчер кор карда метонед, дар стройкаҳош кор карда метонед бо музди маоши хуб. Ва шуморо дар уҷа ҳеч ка ғам намета, документ намепурса, виза мекунӣ мераед. Тамом. Дар уҷа на патент меспорӣ, на дигар чизо. Аввал бояд забона хуб донӣ. Забона ки надонӣ ҳеч карда наметонӣ дар уҷа. Ва дар ҳамин ҷамъа як чизи дигара қайд карданем. Бисёри нафарҳо дар комментарияҳо оиди бозиҳо фиребгар дурӯғгӯ менависонанд. Агар ман нишонтон битам ку ҳамун ватсапи конкурса, хитон дар ҳайрат мемонед. Аз мардами билет харам пири мошенникай. Ва рӯз як кас чеки 20 000 рубла рӯй карад, як кас дигаш чеки 10 000 рубла рӯй карад, чеки 15 000 рубла рӯй мекунанд. ҳамёра проверка мекунем, нестанд дар Сбербанк. Ман мегӯм ки историяи Сбербанкта скриншот кумада рӯй ки майли мегӯм ина чеки ту ба фикрам фалшивия. Не ки историята мегӯм скриншот ки рӯй ки агар дар ҳамуҷа ҳамун суми гузарондагии ту боша, суме ки дар чек ҳаст дар историяи Сбербанкт боша, ман билети тура метавонам. Ҳамин гапа менависам, шон мара мегирам блок мекунанд, дига ҷавоб наметан. ҳар чизе ки ҳаст сай мо честна мегзаронем. 10 боро гуфтагием ки кадомит хоҳишманди рӯзи финал биё дар хонаҳай дар ки ҷое ки мо мегзаронем биёин иштирок кунен ай пеши. Ман худам 100% боварӣ дорам ки максимально честна мегзара ва ба дили пир одамое ки бовар дорен билет харидан бигирен. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон.